дӯстон, чиқадре ки мо шумо медонем, ҳама вақт ҳам ҳайвонҳои ваҳшӣ, ҳам ҳайвонҳои хонагӣ бисёр вақт аз одамон метарсанд ва ҳамеша эҳтиётона бо одам рафтор мекунанд. Ва баъзан вақт мешавад ки ҳайвонҳо ҳам ба мисли дигар одамон ба мушкилот, яъне бо марг рӯбарӯ мешаванд ва онҳо зид нестанд дар он ҳолат ки ягон нафар аз ҷумлаи одамон омада ба онҳо дасти кӯмак дароз кунанд. Ва хушбахтона дар рӯи замин ҳастанд одамоне ки дар ин гуна ҳолатҳо ба ҳайвонот дасти кӯмак дароз кардан ба оне нигоҳ накарда ки ин ҳайвонҳо метавонистанд ба онҳо зарар бирасонанд. ва ҳозир бошад маҳз ҳамин намуди наворҳоро ба шумо нишон медиҳам ва худатон бовар мекунед ки дар асл ҳам одамоне ҳастанд дар рӯи дунё ки мисол ҷони худро дар хатар гузошта ҳайвонҳоро аз марг наҷот медиҳанд. Хуб, салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб ва дар ин канал об нашидан фаромӯш накунед ва мо ролика сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. дӯстони азиз, дар ин навор хуб дида метавонем ки як маймунча дар як чӯб худро дошта истодааст ва маълум аст ки ин обхезӣ аст ва дар натиҷаи обхезӣ онҳо дар ин мушкилӣ гирифтор шуданд ва марде ки онҳоро дид, нахост ки онҳоро дар ҳамин ҷо гузошта аз паи кораш шавад ва рафт ба онҳо дасти кӯмак дароз кард. Ва ҳатто хуб дида мешавад ки як маймунча бениҳоят сахт дасти ӯро бағал кардааст ва намехоҳад ки сар диҳад, чунки медонад ки ин мард ба онҳо дасти кӯмак дароз кард ва онҳо бениҳоят, яъне оилаи ҳамин маймунчаҳо ташаккур кардан аз ин мард бо ҳамин намуди рафторашон. Дар навори навбатӣ хуб дида мешавад ки як пишаки овӣ, намедонам номашон дар асл чия, он кас дона, агар дар комментария нависен, тюлен меган я ба забони русӣ, дар ин намуди оҳан дар мемонад ва аҳли оилаи ӯ дар он ҷо мехостанд ба ин ҳайвонча кӯмак кунанд, аммо наметавонистанд. Хушбахтона дар наздикии одамон онҳоро ба назар гирифтанд ва хостанд ки худашон бо дастони худашон рафта ба ин оила кӯмак расонанд ва ба онҳо муяссар шуд ки ин тюленро аз дохили ин дом ба берун бароранд ва ба оилаи онҳо барбигардонанд. Албатта онҳо аз ин одамон миннатдор хоҳанд буд. Дар навори навбатӣ мо як сангпуштеро мебинем ки аз қафояш як наҳанг сур карда истодааст ва мехоҳад ки ӯро тӯъмаи худ кунад ва ин сангпушт ба тарафи одамон чунон парвоз мекард, чунон шино мекард ва гӯё ӯ ёрдам талаб карда истода бошад ва албатта ки ин одамон натавонистанд ки ӯро дар ин мушкилӣ танҳо гузоранд ва наҳангро тарсонданд, гурезонданд ва ӯро бошад сангпушро ба борти ҳамин киштӣ дароварданд. Албатта дар борти киштӣ каме ҳам бошад аз хатар берун аст ва каме дуртар рафта боз сангпушро ба ҳаёти пешинааш баргардонданд. Ба хотири кори ин марг шумо метавонед дар ин видео як лайки худатона бимонед ва мо наворро идома медиҳем. баъзан вақт полисҳо мешавад ки на танҳо барои ҷони инсона наҷот додан мубориза мебаранд ва дар ҳаёт мешаванд ҳолатҳое ки онҳо ҷони ҳайвонотро низ наҷот медиҳанд. Бале, ҳастанд ин гуна полисҳо ва дар ин навор шумо худатон шоҳиди зинда ҳастед. Албатта енот айхурсандиш, ман надонам ки рост гап чӣ мешавад, айхурсандиш ба тарафи ҷангал фирор кард, аммо ман боварӣ дорам ки ӯ албатта ки аз ин мард розӣ ва ташаккур ҳам кардааст ва ин мард бошад албатта ки аз кори кардааш хурсанд аст. Тамошобинони гиромӣ, шумо боварӣ доштед ки ягон вақт полис ба ин гуна қаҳрамонӣ даст мезанад. Дар навори навбатӣ мардеро ки шумо мебинед дар дохили об як сагеро наҷот дода истодааст ки дар дохили оби хунук дар мондааст ва аз сабабе ки аллакай хун дар гардиши бадани саг сус шудааст, дигар наметавонист ки бо поиҳои худаш ҳаракат кунад, шино кунад ва аз об барояд. Ва ин мард бошад, мешавад гуфт ки қаҳрамони асосии навори имрӯзаи мо аст, чунки ӯ ҳам ҷони худро дар хатар гузошт ва ба дохили ин оби хунук, дар зимистони хунук даромада, ин сагро аз он ҷо баровард ва ба ӯ ин муяссар шуд. Видите, это самое, но лед не может выбраться и все. санҷобаки навбате ки дар навор дида истодаен, ӯро свет задагай, барқ ва итпои барқ задагай, аз ҳамин хотир қариб ки дили шайкор мондагай, гардиши хун дар баданаш карах шида мондагай ва хушбахтона ӯ дар дасти марде зад ки ӯ медонист ки чӣ кор кунад ва ба мисли табибон дили ӯро бо ана ҳамин гуна дармондиҳӣ да кор даровард ва ба зиндагии оддияш баргардонд. Ва дар навори навбатӣ мо мебинем ки як саги бечора дар симхорҳо дар мондааст ва наметавонист ки худсарона аз ӯ барояд ва хушбахтона дар наздикиҳо ҳамин марди бо раҳм пайдо шуд ва ӯро аз ин дом наҷот дод. Ва дар навор хуб мебинем ки ин саг албатта ки аз ӯ миҳнатдории худро баён кард ба тарзи усули худ. Бародарони азиз, баъзан вақт мешавад ки ҳайвонот ба хотири як бурда нон ёфтан ба тамоми мушкилиҳо розӣ ҳастанд ва дар ин навор хуб мебинем ки як гурӯҳ енотҳо ба забони тоҷикӣ бодонед дар комментария нависем, ба дохили партовгоҳ медароянд ба хотире ки ягон чиз ёфта хӯранд ва чӣ хеле ки мо хуб мебинем аз он ҷо баромадан наметавонанд. Ва ин мард бошад мегирад як чӯбро дар дохили он мемонад
меомад ва онҳо ба навбат ба воситаи ин чӯб ба берун мебароянд ва хуб дида метавонем ки онҳо албатта ки бо ин назарашон раҳмат гуфтаниянд ба ин мард. Дар навори навбатӣ як гурӯҳ моҳидорон дар баҳр як самбақаеро қапиданд, як сангпуштеро қапиданд ки самбақа дар гарданаш ҳамон сеткаҳое ки моҳидорон бо тавассути он моҳӣ медоранд дар мондааст ва аз ин навор хуб фаҳмида мешавад ки кайҳо аллакай дар гардани ин сангпушт дар мондааст ва шояд ки азоби сахт ҳам кашида бошад аз сабаби ин. Чӣ гуна ки шумо мебинед аллакай қариб ки гардани ӯро буридааст ва хушбахтона ин моҳидорон ин сангпуштро наҷот доданд. Ин сете ки дар гарданаш дар монда буд бурида партофтанд. Албатта ин бениҳоят кори хуб ва кори бораҳмона буд аз ҷониби ин мардон. Мешавад гуфт ки онҳо кори қаҳрамононаеро анҷом доданд. Биёед тамошобини гиромӣ як лайк подписка ва навора давом медиҳем. Як аз ҷонварони калон дар дохили баҳр ин китҳо мебошанд ва китҳо баъзан вақт мешавад ки ҳамон мавҷҳои об онҳоро ба соҳил мепартоянд ва дар ин навор хуб дида мешавад ки як гурӯҳ одамон бо тамоми машаққати зиёд аз сабабе ки кит бениҳоят ҷондори вазнин аст ба машаққати зиёд ӯро ба ҳаёти пешниаш яъне бар дохили баҳр тела дода истоданд ва ба оне нигоҳ накарда ки бениҳоят ин ҷондори вазнин аст. баъд аз 4 соат ба онҳо муяссар мегардад ки ин китро ба дохили баҳр ба ҳаёти пештарааш барбигардонанд. Дар навори навбатӣ мо фаҳмида наметавонем ки ба кадом асос ба кадом сабаб ин паррандагои майдаяк бе модар мондаанд ва ин бачааке ки шумо дар навор мебинед ба онҳо хӯрок дода истодааст нахост ки ин паррандаҳои хурдакакро дар ин ҳолат танҳо гузорад. Дар баъзе давлатҳо сагҳо дар кӯчаҳо мегарданд. Дар баъзе давлатҳо ба монанди Бразилия ка бошад маймунҳо ва дар Ҳиндустон бошад говҳо ба монанди чихеле ки дар тоҷикистони мо гурбаҳо бисёри вақт дар роҳҳо мегарданд ва ҳеҷ кас ба онҳо аҳамияте намедиҳад. Дар Ҳиндустон бошад говҳо ҳамин хел озодона дар кӯчаҳо мегарданд ва ин марде ки шумо мебинед дар кӯчаҳо ҳамин хел алаф арехтестай кори хуб кардестай. Албатта барои говҳо намедонам ки аз назари шумо кори хуб ҳаст нест. Говҳое ки мисол дар қади кӯча ҳастанд шояд ки гурусна ҳам бошанд омада аз ин алафе ки ӯ рехт дар рӯи замин хӯрда шикамшона сер кунанд. Наҷоибон гов дар қади кӯча мегарда мисол чихеле ки сага мебинед дар қади рафт ягон чӣ метиша бихӯра ё ин бача ҳамин хела неки говда алаф додестай прямо дар қади кӯча ай сабаб ки говҳо дар қади кӯча мегарданд. рости ки ма якум бори навора дидам ҳайрон шудам. шумо агар якум бор дида бошед ҳайрон шуда бошед дар комментария нависед ки ҳамин ҳолата шумо медонистед ё ин ки не ва мо видеоро давом медиҳем. ин корманди милитсия дар қади роҳ аҳамият дод ки як саг бениҳоят ташна аст ва мехоҳад ки ягон чӣ нӯшад аммо аз сабабе ки об дар наздикиҳо набуд ӯ наметавонист бинӯшад ва ин хост ки бо дастони худаш ҳам хел сага отя. албатта ин кори бениҳоят қаҳрамонона аст гарчанд ки дар назар наметовад дар навбати аввал. шумо худтон представ кунед ки дар афтоби гарм дар ин мамлакати арабӣ ташна мондан чие вақтон мефаҳмед ки чӣ қадар кори савоб кард. аз сабабе ки тамоми намуди мавҷудоти зинда ба об ниёз дорад ва монанди навори пештара мо мебинем ки ин ҷавон ба ин парранда об дода истодааст. дӯстони азиз шумо агар рӯбоҳро аз пеш бинед чӣ кор мекунед? Мегрезен ё ин ки ба он ягон чиз медиҳед? ин мард на танҳо ба ӯ ягон чиз медиҳад барои хӯрдан балки сари ин рӯбоҳ дар як қуттии оҳанӣ дар мондааст ва онҳо бо тамоми машаққатҳои зиёд ва сарф кардани вақти тӯлонӣ ба онҳо муяссар мегардад ки ин рӯбоҳаки зебо якро аз ин дор наҷот диҳанд. ба хотири он ки ин оҳучаи майдаякро об диҳанд ин мард дар дасти худаш обро рехта истодааст ва ин оҳуча бошад дасти ӯро мелесад. ман намедонам барои чӣ нӯшида наметавонад. шояд ки аз сабаби ки майда бошад ё ин ки ҳамин хел инстинкти ҳайвонӣ оҳо ҳамин бошад ва ба ҳар ҳоле ки набошад ба ин мард аҳсан чунки донист чӣ гуна ба ин оҳуча об диҳад. ин ҳайвони обӣ ин шери обии калон ба назди моҳифурӯшон дар соҳили баҳр омад ба хотири оне ки одамон ба ӯ ягон чиз хӯрок пешниҳод кунанд моҳӣ пешниҳод кунанд. албатта ин шери дарёӣ хато фикр накард ва одамон ӯро ноумед накарданд. албатта ки ӯро бо хӯрок амин карданд як чанд дақиқа. тамошобинони гиромӣ дар ҳамин ҷо ман мехоҳам навори имрӯзада анҷом бахшам ва дар канал обуна шудан лайк мондана фаромӯш накунед то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.